ассалому алайкум устодони азиз. чуноне ки шумо огоҳӣ доред, дар қисмати аввали дарси маърифати ҳуқуқӣ мо оид ба мафҳум, сохтор, функсияҳо ва намудҳои маърифати ҳуқуқӣ маълумот дода будем. имрӯз кӯшиш менамоем маълумоти мукаммалро дар бораи қисмати дуюми маърифати ҳуқуқӣ аз ҷумла масоили аломатҳо, принсипҳо, ҷанбаҳо ва маҳсули маърифати ҳуқуқӣ ба шумо пешниҳод намоем. маърифати ҳуқуқӣ ҷузъи муҳими фаъолияти давлат ва ҷомеаи ҳуқуқбунёд мебошад, ки ба пойдор гардидани тартибот ва адолат мусоидат мекунад, ҳифзи ҳуқуқу озодии шаҳрвандонро таъмин менамояд, инчунин ба рушди ҷамъияти шаҳрвандӣ мусоидат менамояд. маърифати ҳуқуқӣ на танҳо донистани қонунҳо ва меъёрҳои ҳуқуқӣ, балки дарки моҳият ва ҳадафҳои онро дар бар мегирад, ки ба одамон кӯмак мекунад дар манзараи ҳуқуқӣ фаъолият намоянд, қарорҳои оқилона қабул кунанд ва мувофиқи қонун амали худро ба сомон расонанд. маърифати ҳуқуқӣ инчунин эҳтироми ҳуқуқу озодии шахсони дигар, риояи қоидаҳои рафтор ва меъёри ахлоқиро дар бар мегирад, ки ба инкишофи масъулияти шаҳрвандӣ ва иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ мусоидат менамояд. маърифати ҳуқуқӣ муҳимтарин ғояҳои шуъури ҳуқуқиро ҳамчун талаботи умумии ҳатмии ҳуқуқи позитивӣ ва сиёсати илмӣ қонунӣ гардонида, татбиқи амалии онҳоро дар низоми кунунии муносибатҳои ҷамъиятӣ бо роҳҳои зерин дар самтҳои афзалиятноки рушди ҳуқуқии ҷомеа таъмин менамояд. аз ҷумла роҳу воситаҳои оптималии ноил шудан ба онҳо кор карда баромада мешавад, фаъолияти мунтазам ва ҳамоҳангшудаи мақомоти сиёсӣ, фарҳангӣ, қонунгузорӣ ва ҳифзи ҳуқуқро таъмин менамояд. инчунин амалияи сиёсию ҳуқуқиро ба фаҳмиши яхела ва риояи принсипҳои бунёдии ҳуқуқӣ равона мекунад. ба фаъолияти тарбияи сиёсию ҳуқуқӣ мақомоти давлатӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ барои ташаккул додани асосҳои ҷаҳонбинии сиёсӣ, маданӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандон ва шахсони мансабдор роҳбарӣ мекунад. маърифати ҳуқуқӣ як намуди маърифати умумӣ мебошад, ки аз арзишҳои маънавӣ ва моддии марбут ба воқеияти ҳуқуқӣ иборат аст. дар баробари ин маърифати ҳуқуқӣ на танҳо он чизеро дар бар мегирад, ки дар падидаҳои ҳуқуқӣ нисбатан пешрафта аз ҷиҳати иҷтимоӣ фоиданок ва арзишманд баҳо дода мешаванд. он на танҳо натиҷа, балки тарзи фаъолият низ мебошад ва ба ин маънӣ маърифати ҳуқуқии маънавӣ ҳамчун тарзи тафаккур, меъёр, қоидаҳои рафтор фаҳмида мешавад. маърифати ҳуқуқӣ ба ваҳзи адолат, қонуният ва тартибот хос аст. он самти арзишҳои ҷомеа, гурӯҳҳои иҷтимоӣ ва табақаҳои аҳолӣ, инчунин шахсони алоҳидаро дар бар мегирад, ки дорои аҳамияти ҳуқуқӣ мебошанд. онҳо дар шуъури ҳуқуқӣ мутамарказ шудаанд. баландтарин самти он арзишҳои умумибашарӣ буда, меҳвари он шахсияти инсон бо ҳуқуқҳои фитрӣ мебошад. маърифати ҳуқуқии инсон ва ҷомеа, аз ҷумла гуногунии ҳуқуқии он, падидаи ниҳоят мураккаби иҷтимоӣ мебошад. аз ин рӯ дар илми ҳуқуқшуносии муосир барои тафовут гузоштани мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ аз дигар падидаҳои ҳуқуқӣ муайян кардани аломатҳо зарур аст ва аломатҳои маърифати ҳуқуқӣ бо назардошти аҳамияти воқеии онҳо чунин мебошанд. якум, маърифати ҳуқуқӣ арзёбии арзиши падидаҳои ҳуқуқӣ, институтҳо, равандҳои иҷтимоии ҳуқуқии мавҷударо дар бар мегирад, ки ба ин васила арзишҳои ҳуқуқии ҷомеа ва дастовардҳои пешрафтаи мавҷударо дар соҳаи дахдор тавсиф мекунад. дар ин росто илми ҳуқуқӣ моҳияти аксиологии фарҳанги ҳуқуқии ҷомеаро эътироф мекунад. дуюм, азбасе ки маърифати ҳуқуқӣ хусусияти сифатии вазъи ҳаёти ҳуқуқии ҷомеаро инъикос мекунад, падидаи мувофиқ беҳамто аст. ба ибораи дигар, ба ҳар як ҷомеа сатҳ ва хусусияти маърифати ҳуқуқии мушаххас хос мебошад. сеюм, маърифати ҳуқуқӣ
як намуди маърифати умумии ҷомеа буда, бояд дар назар дошт ки маърифати ҳуқуқӣ дар маърифати ҷамъиятӣ мустақилият ва ҷудоии назаррас дорад ва танҳо ҷанбаи ҳуқуқии рушди ҷамъиятро тавсиф мекунад. масалан ба шаклҳои сиёсӣ, ахлоқӣ ва дигар шаклҳои маърифати ҷамъиятии муайян муқобил аст. чорум, аз ҳама навъҳои маърифати ҷамъиятӣ маърифати ҳуқуқӣ бештар ба маърифати ахлоқӣ тааллуқ дорад, зеро он бештар ба вазъи ахлоқии ҷомеа, арзишҳои рӯҳонӣ ва ғояҳои ахлоқии ҳукмфармо ва сифати он шахсоне ки фаъолияти эҷодӣ ва ҳифзи ҳуқуқ дар як давлати мушаххаси ҳуқуқиро иҷро мекунанд вобаста аст. панҷум, дараҷаи баланди рушди маърифати ҳуқуқӣ дарк намудани шахс ва ё ҷомеаро дар бораи зарурати танзими ҳуқуқи муносибатҳои иҷтимоӣ ба вуҷудомада пешбинӣ менамояд. аз ин лиҳоз маърифати ҳуқуқӣ бо дарки ҳуқуқ ҳамчун арзиши мустақили иҷтимоӣ тавсиф мешавад. шашум, маърифати ҳуқуқӣ ҳамеша шарти ҳатмии ташаккули давлати ҳуқуқбунёд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ аст. ҳафтум, таҳлили маърифати ҳуқуқии гурӯҳи калони иҷтимоӣ ҳамеша имкон медиҳад ки ҳолати сифатии ҳуқуқ, риояи ҳуқуқ, инчунин шартҳои қонуният ва тартиботи ҳуқуқии онҳоро ба вуҷуд оварда ё баръакс фаъолияти ғайриқонунии муайян карда шавад. ҳаштум, ташаккули маърифати ҳуқуқӣ ҳамеша дар натиҷаи таъсири мақсадноки низоми тарбия ва тарғиботи ҳуқуқӣ сурат мегирад. нуҳум, маърифати ҳуқуқӣ дар муносибат, муошират ва рафтори субъектҳои муносибатҳои ҷамъиятӣ ки дар як вақт ҳамчун субъекти ҳуқуқ баромад мекунанд равшантар мегардад. ва даҳум, мазмуни маърифати ҳуқуқиро метавон ҳамчун маҷмӯи донишҳои ҳуқуқӣ ифода кард ки дар меъёрҳо, эътиқодҳо ва муносибатҳое ки дар раванди ҳаёти ҷомеа ва шахсони алоҳида ташаккул меёбанд иборат аст. принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ ғояҳо, муносибатҳои муайянкунандаи заминаи маънавӣ ва ташкилии пайдоиш, рушд ва фаъолияти маърифати ҳуқуқии давлат мебошанд. ба низоми принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ танҳо он муқаррароте дохил мешаванд ки онҳо мазмуни маърифати ҳуқуқиро ошкор месозанд. ташаккули принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ раванди тӯлонии таҳаввулотӣ мебошад. аз ин лиҳоз умумияти ибтидоии решаҳои этимологӣ ва ирсӣ дар худ шарти кофии наздикшавии маърифати ҳуқуқӣ нест. тафовути байни низоми омилҳои таърихӣ, динӣ ва тафаккурӣ ки маърифати ҳуқуқиро ташаккул медиҳанд ҳар қадар аз ҷиҳати мазмун ва бо мурури замон тӯлонӣ буда, ҳамон қадар эҳтимолияти ҳамгироии онҳо дар марҳилаи ҳозира камтар мешавад. хусусияти мундариҷаи принсипҳоро хусусиятҳои сохтори арзиши идеологии маърифати ҳуқуқӣ муайян мекунад. хусусиятҳои низоми арзиши мафкуравӣ дар навбати худ бо ягонагии омилҳои таърихӣ, динӣ ва идеологӣ ки дар ягонагӣ ва робитаи мутақобила гирифта шуданд пешакӣ муайян карда мешаванд ки дар зери таъсири онҳо маърифати ҳуқуқии мувофиқ ташаккул ва инкишоф меёбад. оид ба принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ аз ҷониби олимон андешаҳои гуногун пешниҳод шудааст ки баъзе аз онҳоро мавриди баррасӣ қарор медиҳем. масалан олимон пирина ва томюк чунин баён мекунанд: имрӯз сиёсати давлатие ки ба рушди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нигаронида шудааст дар асоси риояи принсипҳои зерин амалӣ карда мешавад: қонуният, демократия, инсондӯстӣ, муносибат ба маориф, таъмини ҳамкории давлат бо институтҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, мутобиқат ба қонуниятҳои инкишофи давлати ҳуқуқбунёд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ. инчунин аз ҷониби олим Морозов чунин баён карда мешавад: бинобар хусусияти хоси низоми арзиши идеологии маърифати ҳуқуқии аврупои ғарбӣ, принсипҳои асосии он дар марҳилаи ҳозира индивидуализм, оқилона, сиёсат, либерализм, шаҳрвандӣ, қонуният, дахлнопазирии ҳуқуқии инсон мебошанд. принсипҳои номбаршуда як низоми
интегралиро ташкил медиҳанд, ки дар дохили он на танҳо функсионалӣ, балки муносибатҳо ва вобастагии пурмазмун низ мавҷуданд. аммо дар баробари ин принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ наметавонанд аз ҷиҳати мантиқӣ аз ҳамдигар гирифта шаванд. дар баробари андешаи олимони зикршуда абсатаров чунин баён кардааст: принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ аз инҳо иборатанд: асоснокии илмӣ, воқеият, объективӣ, пешгӯӣ, қонуният, хусусияти демократӣ, адолат, самти иҷтимоӣ, инсондӯстӣ, шаффофият, омезиши манфиатҳои шахс ва давлат, афзалияти ҳуқуқи инсон, риояи меъёрҳои байналмилалӣ. дар баробари олимони зикршуда Петрунина баён менамояд, ки баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии ҷомеа тавассути такмили раванди қонунгузорӣ, раванди ҳуқуқэҷодкунӣ, инчунин рафъи камбудиҳои ҳуқуқӣ ва зиддиятҳо дар қонунгузорӣ нигаронида шудааст. яке аз воситаҳои такмили қонунгузорӣ принсипи ягонагии таҷрибаи судӣ мебошад. самти асосии ягонагии таҷрибаи судӣ ташаккул додани фаҳмиши умумӣ ва татбиқи меъёрҳои ҳуқуқӣ ҳангоми қабули қарорҳо мебошад. инчунин олимони дигар низ оид ба намудҳои алоҳидаи принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ андешаҳои худро баён карданд ва дар натиҷаи таҳлили кулли андешаи олимон оид ба принсипҳои маърифати ҳуқуқӣ мо ба хулоса омадем, ки маърифати ҳуқуқӣ дорои 4 принсипи асосӣ ва заминавӣ мебошад, ки онҳо бошанд: қонуният, шаҳрвандӣ, инсондӯстӣ ва адолатанд. қонуният ҳамчун принсип дар маърифати ҳуқуқӣ универсал будани талаботи риояи қонунҳо ва санадҳои қонунгузориро, ки ба онҳо асос ёфтааст, ифода менамояд. волоият ва ягонагии қонун, баробарии шаҳрвандон дар назди қонун ва суд, ногузир будани масъулияти ҳуқуқии ҳар як шахсро барои ҳуқуқвайронкуниҳои содиршуда, ташаккули он дар раванди эҷоди қонун ва то тамоми шаклҳои амалисозии он ба тамоми ҷанбаҳо ва соҳаҳои фаъолияти маърифати ҳуқуқӣ фаро мегирад. дуюм, шаҳрвандӣ. принсипи шаҳрвандӣ асоси ташаккули шуури ҳуқуқии шаҳрванд мегардад. раванд ва натиҷаи ташаккули низоми ақидаҳои шахс дар бораи ҷойгоҳи худ дар ҷомеа, дарки худ ҳамчун субъекти фаъолияти мустақил, худшиносии шаҳрвандӣ, дастури муҳими рафтори шахс дар соҳаи ҳуқуқ, заминаи ташаккули муносибатҳои вай бо ҷамъият ва давлат аст. дар баробари ин вай дар ташаккули низоми нисбатан устувори ақидаҳо дар бораи ҷамъият, идеал ва мақсадҳо, манфиатҳо ва ангезаҳои рафтори он дар асоси ин андешаҳо фаъолона иштирок мекунад. принсипи сеюми маърифати ҳуқуқӣ инсондӯстӣ аст. принсипи инсондӯстӣ чунин муқаррарот ва арзиши тафаккури иҷтимоиро дар назар дорад, ки шахс дар доираи он ҳамчун шахсият ҷойгир шуда, ҳуқуқу озодиҳои ӯ ҳадафи мавҷудияти давлат мебошанд. чуноне ки маълум аст, инсондӯстӣ хеле пеш аз пайдоиши идеяи гуманизми аврупоӣ ба вуҷуд омадааст, ки моҳияти он аз назари мустақилият ва универсалии инсон, ки фалсафаи либералӣ тавлид кардааст, бармеояд. фаҳмиши инсондӯстӣ ҳамчун муҳаббат ба одамон маъмултарин ва хоси бисёр фарҳангҳои ғайри аврупоӣ мебошад. ҳамин тариқ аксарияти андешаҳои Конфутсий намунаи одоби инсонӣ мебошанд. инсондӯстӣ ҳамчун унсури фазилат фаҳмида мешавад, ки ҳаёти мардум, давлат ва шахс бояд бар он асос ёбанд. дар адабиёти ниёгони мо низ кулли шоиру нависандагон оид ба инсондӯстӣ андешаҳои худро баён карданд. чорум, адолат. муносибати эҳтиромона ба қонун бидуни дарки одилона будани худи меъёрҳои қонун, татбиқи онҳо ва ҷазо барои вайрон кардани онҳо аз ҷониби қисми асосии ҷомеа имконнопазир аст. дар байни шаҳрвандон ба эҳтироми меъёрҳои қонун танҳо дар сурате ноил шудан мумкин аст, ки агар ин қоидаҳо барои амалӣ намудани ҳуқуқҳои мурофиавӣ имкониятҳои воқеан баробар фароҳам оранд ва барои ҳамаи субъектҳо чораҳои яхелаи маҳсулиятро дар бар гиранд.
маърифати ҳуқуқӣ ба ташаккул ва рушди давлати ҳуқуқбунёд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ мусоидат мекунад. дараҷаи баланди маърифати ҳуқуқӣ аҳолӣ ҳамкорӣ байни давлати ҳуқуқбунёд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дар заминаи принсипҳои қонуният, шаҳрвандӣ, инсондӯстӣ ва адолати маърифати ҳуқуқӣ мебошад. ба шарофати маърифати ҳуқуқии инсон ва аҳолӣ реҷаи қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ муқаррар карда мешавад. эътироф кардани меъёрҳои иҷтимоӣ маънои эътирофи онҳоро ҳамчун арзиши иҷтимоӣ дорад, ки шарти зарурии муоширати ҳуқуқӣ мебошанд. аз ин рӯ иродаи қонунгузор агар он ба низоми мавҷудаи иҷтимоии арзишҳо мувофиқ набошад, наметавонад матни ҳуқуқиро тавлид намояд, ки тафсири он боиси пайдоиши муносибатҳои ҳуқуқии меъёрии муайяншуда мегарданд. ба ибораи дигар, чунин матнҳои худсарона қонунияти иҷтимоӣ намегиранд ва танҳо як меъёри ҳуқуқӣ эҷод намекунанд. аммо илми ҳуқуқшиносӣ бояд барои фаҳмидани маъно, омӯхтан ва ошкор кардани мазмуни он арзишҳои ҳуқуқӣ, ки дар заминаи маърифати муайяни ҳуқуқӣ қарор доранд, мусоидат намояд. зеро маҳз арзишҳое ҳастанд, ки маҳаки намоён ва ноаёни ҷалби олами ҳуқуқиро ташаккул медиҳанд. аз ин рӯ маърифати ҳуқуқӣ ду ҷанба дорад, ки бо ҳам зич алоқаманданд. якум ҷанбаи берунӣ ё намоён, дуюм ҷанбаи дохилӣ ё ноаён. ҷанбаи берунии маърифати ҳуқуқӣ ба мо дар шакли рафтори ҳуқуқӣ ифода меёбад. рафтори ҳуқуқӣ рафтори бошуурона, ихтиёрии субъектҳо, ки дар доираи талаботи қонуни амалкунанда сурат мегирад ва ба қонеъ гардондани манфиатҳои аз ҷиҳати ҳуқуқӣ аҳамиятдоштаи субъектҳо ва ҷомеа нигаронда шуда, бо дастгирии давлат ба сомон расонида мешавад. дар доираи ҳуқуқ рафтори ҳуқуқӣ, ғайриҳуқуқӣ ва аз ҷиҳати ҳуқуқӣ бепарвои инсон ҷудо карда мешавад. дар ду ҳолати аввал рафтори субъекти ҳуқуқӣ хоҳад буд, яъне субъект дар ҷараёни фаъолият амалҳои иҷрошударо ба меъёрҳои қонунӣ амалкунанда алоқаманд месозад ва муносибатҳои ба вуҷудомадаро бо меъёрҳои ҳуқуқӣ танзим карда метавонад. дар мавриди сеюм рафтори ҳуқуқӣ нест, зеро муносибатҳои ба вуҷудомада на ба меъёрҳои ҳуқуқӣ, балки ба меъёрҳои ахлоқӣ, расму оин ва анъанаҳо танзим мешаванд. аломатҳои рафтори ҳуқуқӣ чунин мебошанд: он рафтор ба меъёрҳои ҳуқуқӣ мувофиқат мекунад, он рафтори фоиданоки ҷамъиятӣ буда ба манфиати тамоми ҷамъият ба амал бароварда мешавад, он рафтори бошӯрона аст. намудҳои рафтори ҳуқуқӣ вобаста ба хусусиятҳои меъёрҳои ҳуқуқӣ, ки дар рафтор амалӣ мешаванд, риоя, иҷро, истифода ва татбиқнамоӣ аст. аз рӯи табиати худ рафтор амал ва беамалӣ буда метавонад. аз рӯи дараҷаи аҳамияти иҷтимоӣ бошад, зарурӣ, матлуб, қобили қабул. ҷанбаи дохилии маърифати ҳуқуқӣ дар шуъури ҳуқуқии субъекти ҳуқуқ дар шакли дониши ҳуқуқӣ ва эътиқоди ҳуқуқии онҳо, ҳавасмандкунӣ ва раҳнамоии онҳо ба фаъолияти ҳуқуқӣ ифода меёбад. ҳар як шахс ҳамчун субъекти фаъоли ҳаёти ҳуқуқӣ ва барандаи мақоми муайяни ҳуқуқӣ ба ҳадди аксар ғамхорӣ мекунад ё бояд ғамхорӣ кунад, ки ин мақом таъмин карда шавад. шарти аввал ва зарурӣ барои татбиқи пурраи мақоми мувофиқ ин доштани маълумот дар бораи ҳамаи ҷузъҳое, ки ин мақомро ташкил медиҳанд, ба ҳисоб меравад. чунин маълумот ҳамчун дониши ҳуқуқӣ амалӣ мегардад. ҳар қадаре ки субъект иттилоъоти ҳуқуқӣ гирифта ва аз худ кунад, ҳамон қадар имкониятҳои ҳуқуқии бештарро амалӣ карда метавонад. аз ин рӯ масъалаи нақши донишҳои ҳуқуқӣ дар ҷомеаи муосир мубрам мебошад. чунин дониш бевосита бо ба низом даровардани иттилоъоти ҳуқуқӣ, дарк кардан, баҳо додан ва дар ҳолати зарурӣ кор кард, табдил додан, интиқол додан, амалӣ намудан тавассути амали воқеии субъект, қабулкунандаи иттилоот, ҳамкорӣ бо соҳиб ва истеҳсолкунандаи иттилоот ё маълумот, объективӣ дар воситаи моддӣ ва дигар воситаҳо алоқаманд аст. дар ҷаҳони муосир худи шахс субъекти эҷодкунанда, истеҳсолкунанда, амаликунандаи дониши ҳуқуқӣ мебошад,
ки бо ин васила барои фаъолияти онҳо дар соҳаи ҳуқуқ заминаҳои мустаҳкам фароҳам меорад. дар ин ҷо худёрирасонии ҳуқуқӣ оғоз мегардад, ки дониши ҳуқуқӣ воситаи он мешавад. эътиқоди ҳуқуқӣ як категорияи ахлоқии ҳуқуқӣ буда ба дарки арзиши иҷтимоии ҳуқуқ дар нақши танзимкунандаи муносибатҳои ҷамъиятӣ асос ёфта, дар соҳаи татбиқ ихтиёрӣ дар рафтори воқеӣ ба меъёрҳо, принсипҳо ва ғояҳои ҳуқуқӣ зоҳир мегардад. ба эътиқоди ҳуқуқӣ унсурҳои зерин дохил карда мешаванд: эҳтиёҷоти ҳуқуқӣ, яъне талабот ба тартибот, муташаккилӣ, адолат, нехкӣ, эҳтиром, эътироф аз давлат, коллектив, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, шаффофият, риояи қонун аз ҷониби тамоми табақаҳои иҷтимоии ҷомеа, ҳифзи ҳуқуқии давлат, иттифоқҳои касаба ва ғайра. дуюм, ҳисси ҳуқуқӣ, муносибати шахсӣ ба қонун, ҳақиқат, адолат, баробарӣ, озодӣ, амният, эҳтиром ба қонунҳо, яъне эътирофи арзиши онҳо барои шахс ва ҷомеа, эҳтироми ҳуқуқ, шаъну шарафи дигар шаҳрвандон, хашму ғазаб нисбат ба фактҳои вайрон кардани қонун, бадбинӣ нисбат ба вайронкунандагони қонун, ки онро дидаю дониста вайрон мекунанд, нисбат ба ҷинояткорон, норозӣ будан аз худ ҳангоми вайрон кардани интизоми меҳнат, тавба намудан, пушаймон шудан ва ғайра. сеюм, хусусиятҳои иродавии шахс, яъне омода будан ба муқовимат ба ҳар касе ки қонунро вайрон мекунад, ӯҳдадориҳоро иҷро намекунад, аз ҳуқуқҳои худ бар зарари дигарон берун мебарояд, инчунин ба ҳимояи манфиати ташкилот, ҷамъият, давлат, шарики худ ё худаш ё шаҳрванди дигар зарар мерасонад. чорум, ифодаи фаъолнокии иҷтимоии ҳуқуқӣ ва меҳнатӣ. фаъолнокии иҷтимоии ҳуқуқӣ фаъолияте ки аз ҷониби субъекти иҷтимоӣ дар соҳаи иқтисодӣ, сиёсӣ ё дигар соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ амалӣ карда мешавад, ки хусусияти ҳуқуқӣ дорад. фаъолнокии иҷтимоии ҳуқуқӣ фаъолияти воқеии қонунии шахсони воқеӣ, иттиҳоди онҳо, сохторҳои давлатӣ ва шахсони мансабдори онҳо мебошад. фаъолияти иҷтимоии ҳуқуқӣ ин ҳама гуна намуди амали воқеии ҷамъиятист, ки бо қонунӣ будан фарқ мекунад. фаъолияти меҳнатӣ бошад амалӣ гардонидани нерӯи зеҳнӣ ва ҷисмонии қувваи коргари дар ҷараёни фаъолияти меҳнатӣ буда, муайянкунии миқдори фаъолияти меҳнатӣ дар сатҳи ба дастомадаи ҳосилнокии меҳнат ё ҳаҷми кори дар як воҳиди вақт иҷрошуда мебошад. панҷум, дониши ҳуқуқӣ, дониши қонунҳо, шаклҳои инкишофи муносибатҳои ҳуқуқӣ, назарияҳо мебошад, вале на ҳама, балки танҳо ақидаҳо, принсипҳое ки ҷаҳонбиниро ташкил медиҳанд. шашум, арзишҳои ҳуқуқӣ. ин арзишҳо аз қабили адолат, озодӣ, баробарӣ, қонуният, тартибот, ғояҳои ҳуқуқӣ мебошанд. ба ҳар касе ки қонунро вайрон мекунад мубориза бурда бояд тамоми ҳуқуқҳои инсон истифода гардад. тамоми вазифаҳоро босамар ва софдилона бояд инсон иҷро намояд. ва ҳафтум, муносибати ҳуқуқӣ. ягонагии дониши меъёрҳои ҳуқуқӣ, муносибатҳои эмотсионалӣ ба меъёрҳо, омодагӣ ба амалбарорӣ, рафтори ҳуқуқӣ дар асоси дониш, вазъияте ки ба амали фаъол имкон медиҳад. ташаккули эътиқод аз расонидани кӯмак ба шахс дар фаҳмидани ниёзҳои ҳуқуқӣ, ташаккули ҳиссиёти ҳуқуқӣ, хислатҳои шахсияти иродаи қавӣ, фаъолияти ҳуқуқӣ, ташаккули донишҳои ҳуқуқӣ, таҳкими арзишҳои ҳуқуқӣ ва огоҳӣ аз манфиатҳои ҳуқуқӣ иборат аст. рафтори ҳуқуқӣ аз нуқтаи назари масъулияти мусбӣ иҷрои он талаботҳои иҷтимоиро ифода мекунад, ки ба субъекти амалкунанда нигаронида шуданд. бинобар ин субъекти мазкур ҳуқуқ дорад, ки ба фаъолияти ӯ баҳои мусбат диҳад. ин баҳо дар асоси фактҳои риояи меъёрҳои қонун, бо даст овардани натиҷаҳои фоиданоки ҷамъиятӣ, ҳавасмандӣ аз ҷиҳати иҷтимоӣ тасдиқшуда ба рафтори шахс ва коллектив асос меёбад. он аз ба амал омадани оқибатҳои воқеии рафторе, ки барои шахс, коллектив фоиданок аст, эътироф ва таъмини ҳуқуқии он
و در بعضی موردها میتواند با هوسمندکنی اجتماعی، سیاسی، معنوی و حقوقی عمل قانونی پورا کرده شود. هر یک عمل انسان به واقعیت اطراف تاثیر میرساند و عاقبت‌های گوناگون جسمانی، اجتماعی و روانی را به بار می‌آورد. رفتار حقوقی یک شکل همکاری سوبیکت مناسبت‌های اجتماعی بوده، نتیجه این رفتار همیشه به دایره کم و بیش وسیع اشخاص فرا می‌رسد. عاقبت‌های آغاز کار، میراث گرفتن مال و ملک، بستن عقد نکاح یا بیکار کردن عقد نکاح یا آغاز پرونده جنایتی نه تنها به اشتراکچیان بیواسطه آنها، یعنی کارمند که به کار درآمده است، همسران، مفتش که پرونده را آغاز کرده است، بلکه به شخصان دیگر، نمایندگان ماموریت کارخانه، اعضایان عائله، اشتراکچیان مرافعه جنایتی و غیره تاثیر رسانیده، همه این عاقبت‌ها را بسیار طرفه و گوناگون می‌نماید. یکی از این عاقبت‌ها اعتراف حقوقی کردارهای صادر شده و عاقبت‌های واقعی آنها میباشد که خاراکتر فایده‌ناکی جمعیتی دارند. اعتراف کردن رفتار قانونی با یک قطار امکانیت‌های علاوه‌ای که به شهروند و کلکتیو وابسته به این رفتار داده می‌شود زیچ علاقمند است. محصول معرفت حقوقی این معیارهای حقوقی، یادگاری‌های حقوقی، اصول‌های حل نزاع، تجربه فعالیت حقوقی، فولکلور حقوقی، مردمی که نه کمتر از عنعنه‌ها به حفظ و تأمینات احتیاج دارد. از بین رفتن قوت معرفت حقوقی در خودشناسی دولت سیاسی ملت تلفات جداناپذیر است و میتواند باعث بی‌سروسامانی و خودسری در مناسبت‌های اجتماعی گردد. معرفت حقوقی سوبیکت حقوق میتواند در شکل مادی در این یا آن پردمت معرفت حقوقی افاده کرده شود. مثلا معرفت حقوقی قانونگذار در چنین اوبیکت‌های معرفتی آنها از قبیل قانون‌های حقوقی که از جانب آنها انتشار شده یا قرارهای سودی و غیر عملی کرده می شود. معرفت حقوقی عالمان حقوقشناس می تواند در شکل مقاله‌های علمی، منوگرافیا در موضوع حقوقی دارای خصوصیت غیر نگلیستی در شکل لایحه سند معیار حقوقی و غیر افاده کرده شود. معرفت حقوقی شهروندان عادی می تواند در شرطنامه‌های حقوقی خطی و الکترونی به مانند قرض، تحفه و غیره در مکتوب‌ها به وکیلان مقامات قانونگذار با پیشنهادها درباره قبول سند نوی معیار حقوقی یا تغییر لایحه سند موجوده و غیره شکل مادی گیرد. محصول معرفت حقوقی که سوبیکت حقوق با وجود می‌آورد در برابر معرفت حقوقی در حال در زندگی مستقلانه مورد استفاده قرار می‌گیرد. محصول معرفت حقوقی واسطه انتقال دهنده تاثیر معرفت حقوقی بعضی سوبیکتان حقوق با معرفت حقوقی دیگران میباشد. همین طور پیش از همه با واسطه محصول خود سندهای معیاری حقوقی، سندهای تطبیق حقوق و غیره معرفت حقوقی ایجاد کنندگان حقوق با سوبیکتان فردی و گروه‌های معرفت حقوقی تاثیر میرساند. باید قید کرد که محصول معرفت حقوقی در فرقیت از معرفت حقوقی میتواند نه تنها در دوام حیات بلکه بعد از مرگ ایجادکاران به این یا آن درجه به سوبیکت‌های انفرادی و دسته‌جمعی حقوق تاثیر رساند. گذشته از این تاثیر به سرنوشت معرفت حقوقی نسل‌های من بعده و نمودهای معرفت حقوقی نه تنها یک بلکه بسیار کشورها و احتمالاً تمام بشریت میتواند خیلی نظررس باشد. مثلا محصول معرفت حقوقی روم. محقق دوره تشکل حقوق اروپای غربی برمن تاثیر بزرگ محصول معرفت حقوقی روم را به این روند از جمله دو سمت تاثیررسانی را مفصل مشاهده می‌کند: توسط حقوق کانونی و توسط دانشگاه‌ها. محصول اساسی باقی‌مانده معرفت حقوقی پیشرفته رومی از 4 قسم عبارت است: کودکس که فرمان و قرارهای امپراتوران روم را پیش از همه یوستینیان را در بر می‌گرفت، نوولاها که قانونهای خود یوستینیان را در بر می‌گرفت، اینستیتوسیا یک دستور کوتاه برای دانشجویان حقوقشناس و دیگست در 50 کتاب که در اقتباس‌های زیاد را از نوشته‌های حقوقشناسان روم در دایره خیلی وسیع مسائل حقوقی جمع‌آوری کرده است عبارت میباشد.
кодекс бо забони англисӣ муосир тарҷума шудааст ки 1034 саҳифа аст. навелаҳо 562 саҳифа, институтсии 173 саҳифа ва дигестҳо 2734 саҳифаро дар бар мегирад. дар таърихи халқи мо давраҳои гуногуни пайдоиш ва пошхӯрии давлатҳо ва аз ин рӯ навъҳои гуногуни шуури ҳуқуқӣ ва маърифати ҳуқуқӣ буданд. аҷдодони тоҷикон дар шуури ҳуқуқии худ вуруд ба шуури зардуштӣ буданд ки сегонаи маъруфи пиндори нек, гуфтори нек, кирдори некро эълон кардааст, ки идеализми ҳуқуқӣ аст ва он аз он бармеояд ки зоҳиран пиндор, гуфтор ва кирдор на ҳама вақт ба ҳам мувофиқ омаданд ва чун зидди ин сегонаи аҷиб вале идеалӣ эълон карда шуд. метавон розӣ шуд ки ҳуқуқи зардуштӣ, ҳуқуқи об, ҳуқуқи экологиро ба мавқеи фитрию ҳуқуқӣ дар мадъияҳои худои шартнома Митра ки вафодории шартномаҳои басташударо таъмин мекард дониста мешуд. ҷойи ҳуқуқи зардуштиро ҳуқуқи эллинистии империяи яки кушониён иваз намуд. бештар аз ҳама дини ислом бо шариат ва илми фиқҳи худ дар шуури ҳуқуқӣ ва маърифати ҳуқуқии мардуми тоҷик асар гузоштааст. ҳуқуқи истилогарони давраи баъдӣ Яссу ва беликҳои Чингизхон, кодекси Темур, фармонҳо ва сузимҳо, ҳуқуқи императорӣ, ҳуқуқи шӯравиро набояд сарфи назар кард. шуури ҳуқуқӣ ва аз ин рӯ маърифати ҳуқуқиро дар чунин гуногунрангӣ ки вазъи шуури ҳуқуқии моро басо зиддиятнок ва устувор мефаҳмонад, пурра аз худ кардан мумкин набуд. дар байни аҳолӣ ҳоло ҳам одати ҳуқуқӣ хеле паҳн шудааст. шартномаи хариду фурӯши чорво бо талаффузи формулаи муайян, хондани хутба ҳангоми никоҳ, иштироки шоҳидон ва ризояти арӯс ба никоҳ, гирифтани фоиз ҳангоми бастани шартномаи қарз ба сифати амали таснифшудаи макрӯҳ, мамнӯъ. инчунин он чизе ки ҷоиз нест, яъне дар байни ҳаром ва ҳалол мавқеи мобайниро ишғол мекунад. дар баъзе ноҳияҳо ҳоло ҳам дар сурати гум шудани ягон чиз одати хокпартовро истифода мебаранд ки пирони гиромии деҳа эълон мекунанд ки ба шахси дуздида имкони партофтани ашё дар гили хушк баҳри баргардондани мол дода мешавад. ё ин ки ҳашар ҳамчун шартномаи фаъолияти якҷоя хеле маъмул аст. фарҳанги волои ниёгони мо ҷаҳониёнро тасхир намудаву дар шаклу мазмуни асил ва ё тағйирхӯрдаву ба шароити муосир мутобиқшуда ба мо боз мегардад ки баъзан заминаи миллии он аллакай ноошно аст. аз ин сабаб шиносавӣ ба эҷоди пурғановати гузаштагон бояд заминаи донишҳои фундаменталии илмҳои гуногуни муосирро ташкил диҳад. аз ин раванд илмҳои ҳуқуқшиносӣ набояд истисно карда шаванд, чунки яке аз ҷузъҳои асосии дастовардҳои ниёгони мо пеш аз ҳама анъанаву суннатҳои давлатдории миллӣ ва рушди ҳуқуқии динию дунявӣ ба шумор меравад. фарҳанги ҳуқуқии миллии мо на танҳо хусусияти софназарӣ, балки хусусияти амалию татбиқиро дошта дар давлатдорӣ на танҳо намояндагони халқи тоҷик, балки халқҳои дигар низ баръало мушоҳида мегардад. кофӣ аст ки ба давлатдории аҷнабиён ки ба тоҷикистони таърихӣ вобастагӣ доштанд назар андозем. андешаҳои сиёсию ҳуқуқӣ дар қатори дигар самтҳои илми ҳуқуқшиносӣ яке аз илмҳои заминавие ба шумор мераванд ки ба таълиму тарбияи насли нави ҳуқуқшиносон таъсири бузурге расонданд. дар мисоли рушди фарҳанги ҳуқуқӣ нақши хос доранд. таълимоти сиёсию ҳуқуқӣ ба менталитети халқ, урфу одат, боварҳо, дину мазҳаб, андешаҳои сиёсию ҳуқуқии миллат зич алоқаманданд. ба андешаи мо баёнгар ва ифодагари рӯҳи халқ мебошанд. маърифати ҳуқуқӣ ба ҳаёти маънавии ҷомеа амиқ ворид шуда ба шуури ҳуқуқӣ, анъанаҳои ҳуқуқӣ ва тафаккури ҳуқуқии аҳолӣ зич алоқаманд аст. он инчунин дар ташаккули қонун, иҷрои ҳуқуқ, тафсири ҳуқуқ, фаъолияти тарбиявию ҳуқуқӣ, дар фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва судӣ, дар амалияи ҳуқуқӣ зоҳир мегардад. сатҳи маърифати ҳуқуқӣ сифат ва самаранокии тамоми намудҳои фаъолияти ҳуқуқӣ, ҳуҷҷатҳои ҳуқуқӣ, ҳолати қонуният ва тартиботро муайян мекунад.
имрӯз лаҳзае фаро расидааст ки ба таври ҷиддӣ масъалаи омӯзиши фарҳанги ниёгонро ба миён гузорем. ин масъала барои тоҷикон тақдирсоз аст. мубрамияти мавзӯъ боз ҳам бештар мегардад агар ба талаботи юнеско ва ташкилотҳои бонуфузи дигар шинос гардем, ки онҳо барои шинохти як анъана, як ҳунар ва як намунаи меъморӣ садҳо талабот мегузоранд, то он ҳамчун моли тоҷик шинохта шавад. бинобар ин анъана ва моли тоҷикро дигарон кӯшиши соҳиб шудан доранд, барои он ки дар оянда мо тавонем осон ба ҳадафҳои миллиамон даст ёбем, бояд имрӯз тахкурсии комёбиҳоро гузорем. тахкурсии ҳамаи муваффақиятҳо дар сатҳи идеологӣ, рушди давлатдории миллӣ, такмили ҳуқуқии миллӣ, эҳёи анъана ва суннатҳои ниёгон дар омӯзиши фундаменталии фарҳанги миллӣ нуфта аст. дар ин росто омӯзиши фарҳанги ҳуқуқии кишвар, афкори сиёсию ҳуқуқии анъанаҳои давлатдории миллати тоҷик бояд ба самти афзалиятноки таҳқиқоти илмӣ табдил ёбанд. дар хулоса зикр намудан зарур аст ки маҳсули маърифати ҳуқуқӣ кулли дастовардҳои ҳуқуқии ниёгони мо, ки дар шакли моддӣ ҷой доранд, одатҳои ҳуқуқӣ, санадҳои меъёрии ҳуқуқии тарихан ҷойдошта ва айни ҳол амалкунанда, мақолаҳои илмию оммавӣ, монографияҳо, китобҳои дарсӣ ва ғайра мебошанд, ки дар худ арзишҳои ҳуқуқиро дар бар гирифтаанд. устодони азиз, қисмати дуюми дарси видеоии маърифати ҳуқуқиро ба сомон расонидем. хайр то дарсҳои минбаъда.